пагоҳ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ҷоми пойтахт 2021 оид ба гӯштини миллӣ баргузор мешавад. Имрӯз маросими қуръакашӣ миёни варзишгарони кишвар баргузор шуд. Шарҳи бештар дар сужаи Абдунасим Сатторов. аз фардо давоми 2 рӯз дар наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе бо ҳузури паҳлавонони кишвар ҷоми пойтахт дар риштаи гӯштини миллӣ баргузор мешавад. дар ин мусобиқа варзишгарони ин риштаи миллӣ дар 4 вазн бо ҳамдигар нерӯ хоҳанд санҷид. ба ҳамин хотир имрӯз иштирокчиёни номнависшуда дар маросими вазнкашӣ ва қуръакашӣ иштирок намуданд. пеш аз оғози вазнкашӣ ва қуръакашӣ бо намояндагони 8 дастаи иштирокчӣ масъулони мусобиқа суҳбат намуда дар хусуси муқаррарот ва тарзи баргузории мусобиқа мубодилаи назар намуданду бархи масоили мавҷударо аз тариқи овоздеҳӣ ҳал намуданд. ҳамин тавр дар ҳар вазни таъиншуда 32 варзишгар ба навбат вазнкашӣ шуда, пас аз он ҳар кадом аз онҳо мавқеати худро дар ҷадвали мусобиқа аз тариқи гирифтани қуръа муайян мекарданд. барои шаффофияти қуръакашӣ дар берун аз сохтмон экрани калон гузошта натиҷаи қуръакаширо хоҳишмандон мушоҳида менамуданд то ҷои баҳсе боқӣ намонад. ёдовар мешавем, дар ҷоми пойтахт барои ҳар 4 вазн шоҳҷоиза автомобили сабукрав гузошта шуда, аксари паҳлавонони машҳури кишвар барои он талош хоҳанд кард. рӯзҳои 20 ва 21 март телевизиони варзиш барои мухлисони гӯштини миллӣ рақобатҳои ҷоми пойтахтро ба таври мустақим пахш хоҳад кард.